раиси суди ноҳияи шаҳри нав саидзода муҳаббат шералӣ бо судяҳо дар мавзӯи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҷашну маросимҳои миллӣ машвара доир намуд. раиси суди ноҳияи шаҳри нав зимни баромади хеш қайд кард ки мақсад аз қабули қонунҳои дар боло зикршуда ин пешгирии амалҳои ношоиста ва паст кардани сатҳи ҷинояткорӣ ба шумор меравад. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон волидонро масъул месозад ки фарзандони худро дуруст тарбият карда дар қалби онҳо ҳисси хештаншиносиро бедор намоянд ва аз ҳар ҷиҳат қабули қонуни мазкур саривақтӣ буда барои паст кардани сатҳи камбизоатӣ мусоидат менамояд. имрӯз мо мебинем ки ба шарофати истиқлолият, ваҳдати миллӣ ва сулҳу субот дар ҷумҳурии мо тамоми шароитҳо барои мактаббачагон ё ки барои таълими босифат гирифтан ё сифати таълимро баланд бардоштан тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. дар паёми сардори давлат худи сардори давлат қайд карданд ки баъди расидан ба истиқлолият ё ин ки вобаста ба истиқлолият мо тавонистем мактабҳое ки дар вагонҳо буданд, дар хонаҳои кӯҳна буданд, аз онҳо бароварда шуданд. имрӯз шароитҳои беҳтару беҳтар барои хонандагони мактаб муҳайёст ва худи барномаҳои давлатӣ ҳам қабул карда шуданд вобаста ба компютеркунии мактабҳо. мактабҳо бо компютерҳо таъминанд. мактабачаҳо бо тамоми шароитҳои пешрафтаву тараққӣ карда имрӯз мактабачаҳо таъминанд. лекин сад афсӯс дар баъзе мавридҳо мо мебинем ки қонун дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд аз ҷониби падару модар ба тариқи боид шояд иҷро карда намешавад. дар таҷрибаи суди ноҳияи шаҳри нав имрӯзҳо ҳамин хел парвандаҳое баррасӣ карда мешаванд ки дар бисёри мавридҳо фарзандон ба дарс намераванд ё ин ки фарзандон дар вақти дарс ба соҳибкорӣ яъне ба фурӯши ин ё он маҳсулот ё ин ки ҳайвонҳои хонагӣ машғул мешаванд ё бо либосҳои ки тасдиқкардаи мактабӣ расмии мактабӣ ба дарс ҳозир намешаванд ё ин ки бо телефонҳои мобилӣ ба дарс ҳозир мешаванд. ногуфта намонад ки бояд ки тарбия худ оила гӯем як гаҳвора аст ва ин гаҳвора ки гӯем маркази худи таълиму тарбия ва устоди он соҳиби ин гаҳвора гӯем модар аст. модар тарбиятгари аввалини фарзанд модар аст. аз ин лиҳоз бояд падару модарон донанд ки вақте ки фарзанд ба дарс меравад бояд вай аз пайи донишандӯзӣ бошад. имрӯз сардори давлат ҳамарӯза таъкид менамоянд ки бояд барои ҳар як фарди ҷумҳурии тоҷикистон шароити арзандаро муҳайё созем. барои шароити арзандаро муҳайё сохтан мо бояд ки насли ҷавоне ки имрӯз насли ояндасози миллат меноманд сардори давлат онҳоро ва ин насли ҷавон бояд ки ҳамарӯза аз пайи донишандӯзӣ бошад. дар рафти ин ҷамъомад ҳар як банд ва боби қонуни мазкур мавриди баррасӣ ва гуфтугӯ қарор гирифт. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо бошад барои камхарҷ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум мусоидат менамояд ва аз рӯзе ки ин қонун қабул гардид мардум бо як масъулияти баланди шаҳрвандӣ ҷашну маросимҳои худро доир менамоянд ва барои камхарҷ гузарондани маросимҳои худ саҳм мегузоранду зиндагии хешро обод менамоянд. дар баробари пешравиҳо ҳамчунин баъзан аз тарафи мардум қонуншиканиҳо ба қайд гирифта мешавад ва нисбати он нафароне ки қонуни мазкурро вайрон мекунанд чораҳои зарурӣ андешида мешавад. собирҷон саидов, дилмурод шарипов барои барномаи иттилоотии хабар.